пайваста дар барномаҳоямон дар хусуси дуруғу фиреб будани сеҳру ҷодугарӣ ва хизматрасониҳои ғаразноки баъзе аз нафарони ба ном фолбину мушкилкушо гузоришҳо дода мардумро аз оқибати чунин гумроҳӣ огоҳ намоем, боз фолбинҳои нав аз худ дарак медиҳанд, ки бо паҳн намудани овоза дар хусуси гӯё метавонанд бо истифодаи қувваи ғайб ва сеҳру ҷоду тамоми муаммо ва мушкилоти оилавӣ, иқтисодию иҷтимоии шаҳрвандонро осон намоянд. бозори хизматрасонии худро гарм сохта даромади пулӣ ба даст меоранд. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Новрак ҳамин гуна машғул шуданд ба сеҳру ҷоду ва фолбинии шаҳрванд Шакаров Абдуғафур соли таваллудаш 1961 истиқоматкунандаи кӯчаи Шамсулло Юсуфӣ шаҳри мазкурро ошкор намуданд. Номбурда дар хонаи истиқоматиаш ҳамчун чорасоз бо ваъдаи бахткушоӣ барқарор намудани муносибати оилавӣ ва бартараф кардани ҳолати безуриётӣ бо истифода аз ҳар гуна ашё ба мардум асосан ба ҷинси зан хизматрасонӣ менамудааст. зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии номбурда далелҳои шайъӣ чойи хушк, алмос, шам, испанд ва дигар ашёҳои карах дарёфт ва мусодира карда шуд. Ино чи ҳастанд? Барои чи аст? برای محبت гарм кардан. شکایت داشتن که مثال برای جنگ و جنجال در بین شوهرشون مثال باشد این نوشتن باید آدم چی میگه нисбати ҳуқуқвайронкунанда дар асоси моддаи 480 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шудааст.